Ассалому алайкум дӯстони азиз ва обуначиҳои канали мо Насим Теҷи, мардуми сарбаланди Тоҷикистон. Дӯстони азиз, навори имрӯзаяне ки дар бораи дару тирезаҳо маълумот медиҳем ки якчанд намуди ҳастай ва бо нархи арзон мебошад. Кадоме ки дар ҳамин душанбе бошад, дӯстони азиз, качествени беҳтарин мебошад. Марҳамат метавонед заказ кунед. Рақамҳои ватсапшон дару экран монагиай метавонед заказ кунед. Аз номи сомонаи мо Насим Теҷа ҳатман салом расонед. Дӯстони азиз, мо дар бораи ҳар як кадмаш иншоалло ки маълумоти хуб метиҳем. Тамошо кунед, дастгири моро фаромӯш накунед. Дастгири шумо пешравии мост. Анаки бородар оиди ҳами раҳаш чӣ хел омада накора, аз кадом тараф омада накора ки ҳамаша маълумот битӣ чӣ хела? Агар аз тарафи болои Моси Султони Кабир биёян, ай тарафи Мардону тарафо биёян, инаи барои мияскандинат меоянд. Рай мияскандинат ки меои рай кандагӣ мешавад. Айн барои кандагӣ ака рост меои, айсе рай мияскандинат, рай кандагӣ ка рост меои поён. Исда ресторан ҷавонон мешавад. Ресторан ҷавонон ҳам ширкати ҳам рахш таксӣ мешавад. Дисти чап. Ай дисти рост текстил мешавад. Текстил мешавад ва боло ромсар мешавад. Агар кадоме айсини сентромани айсини хитой бозор омадани ба ута меояд. Ута кади меояд айсини ромсар текстил кади меояд. Яхе рост медурая, на? О, кадоме айсини айну Мост Султони Кабир сахват поён меянд ба ира меянд барои мияскандинат. Ба нигоҳ ки дӯстони азиз, вақте ки омадин, ин инҷа дарвоза кушодагӣ аста, инро химедем. Бисмиллаҳир роҳмонир роҳим гуфта. нигоҳ кунед дӯстони азиз, иҷа нева анаи таш мерем ҳозир. Анаи таш мерем. ина дӯстон, мо аз ҳамин тараф ҳозир омадем. ина иҷо рост медурем. ина марҳамат дӯстони азиз, инами сехиам бародармонай. Бисмиллаҳ гуфта медурем. инҷа ҳамин сехшонай. Хуб дӯстони азиз, инак мо дар бораи дару тирезаҳо, яъне ки аввал боз дар бораи тирезаҳо маълумот медиҳем. Салому алайкум бародар. Сози хуби иншоалло. Хуб бародарҷон, марҳамат оиди ҳамин дару тирезаҳо камтар маълумот медиҳед чӣ хела ҳастан? Нестан нархи навош ку маълумот медиҳед бародар. Салому алайкум ака. Ина ҳастай тирезаи фирмаи Лега, тирезаи пластикии туркии 4 камерага. Ана ё квадратиш ба доставка установка $55 ана, бе доставка бе установка $50. Ба курси масад ҳозира гирем агар $50 490 сомон мешавад. 494 сомон гӯё ки ҳам меравад. Бе доставка бе установка. Агар ба доставка установка ҳисоб кунем, нак ба курси ҳозира 540 сомон мешавад. 540 сомон ҳам ба доставка, ҳам ба установка. Ба доставка установка 540 сомон. Мақсад ё даи квадрат фақат шишаи простоя. Агар шишаоша боз бо дабораш маълумот метем шош чӣ хел меша, шишаш гилш ё алоҳида ҳисоб мехӯранд. Фақат шишаи сафед айдаданаш дохил мешавад. Хуб, ина ё чӣ хелан ку дар бораи маълумот меомад. Аввал ба сафеди шумо алейте. Ё размери чанд ба чанд? Ё трезор размерошон 1.50 ба 1.30. Ҳардуш трезори фирмаи Лега, фирмаи турки 4 камерага Лега. Ина 4 камераган. Ина ё бо дадроношон гил дора. Ина гилошон бо алоҳида ҳисоб мешавад. Агар мақсад гил итари гил бига агар бизанем, ин гило дар 1 квадратиш 30 сомон хуш мешавад дар 1 квадратиш. Ана ки бо агар биган ки трезамон амо ҳуйшаа ки откидной мекунем, ина халин. Ба ҷои форчка айда ин откидной меганда, болои хе вертикали ҳам ҳуй мешавад. Ана бо 150 сомон дига дар 1 треза хуш мешавад. Агар халиш кунад. Оз ина ба доставка установка ина размери ки ҳаст чанд сум мешавад бошад? Ина размери ки ҳаст. Оз ҳисобш мекунем. 1.5 ба 1.30. 1.5 ба 1.30 ҳисоб кунем чанд сум ачка? Ба доставка ба установка 1.50 ба 1.30 1600 сомон мешавад. 1.50 ба 1.30 ая ҳам якумиш. О, ишам амқай. 1.50 ба 1.30. О, иш сафеда иш чия? Иш золотой Дубай. О, иш золотой Дубай. Ана ишам дар бораи нерӯш кам дар маълумот чикара? Ина и бо ҳастай мебелни светошон, фирмаи Легара.
Инаи $60 квадратиш без доставка, без установка мешавад, $65 ба доставка ба установка. Инаи тёмни Дубай. Анаи бо дора свети орехови. Ин мебели сето ҳамаш як нархан. Орехови дора, золотой дуб дора. Нушам золотой Дубай. Ҳамашон $65 ба доставка установка, $60 без доставка без установка. Мебели сето. $5 установка чӣ мешавад? О, $5 фақат ҳамин доставка установка мешавад, ақимо. Инаи хали бо свети антрацит дора. Ин антрацит ҳамун нарх мешавад. $60 без доставка без установка, $65 ба доставка ба установка. Ҳаста ина фирмаи Эколайн бо арзонтарай да, назар ба ё. Фирмаи Эколайн як квадратиш $45 ба доставка установка. Яъне ки арзониш ҳамия бигем. Арзон анамияи 5 сол гарантия дора. Фирмаи Лега 15 сол гарантия дора фирмаи Легаш. Анака бо дорем профили бо ҳаста Royal Plast. Профил Royal Plast як квадратиш ба доставка установка $50. И ҳам аса средняя да. Камтарака Лега фарқ мекунад, ҳисобе ки Лега 4 камера дора, и 3 камера дора. Тамом. О, агар не ям бақуввата. Ям рангамвори бақуввата. О, шишаи сафед, шишаи простой, ду қават, як қавата ҳам меша, ду қавата ҳам меша. Яъне ду қавата шишаи сафед дохил аст, бо дар бораи шои чишам гап мезанем. Анака бо дорем ака фирмаи Roller Plast. Фирмаи Roller Plast сафед шам аст. Ин нарх рангам нархи Лега, сафедиш $55, светои мебелнишон $65. Ин ҳами фирмаи Лега оз чихе гуфтем свети антрацит, кабуд. Инака дар бораи дирнуш мақсад маълумот метем. Ина ё дирнушонда ака оҳанои 09 мезане. Оҳани 09, 08 мақсад бо агар трезои утари Эколайн бошад 07 мезанем. Неки наёш 08, 09. Баъд ҳамада бақватш ҳам 09, 08 ам да. 08 да рамкаш мекунем, 09 да стойкош мекунем ба қувват қапа. Чанд сол гарантия дора? Ё 15 сол гарантия доран. Инаи дар дуруни мақсад да стеклопакетшам, да пластикшам, охир дору мезанем да. Дар дуруни мақсад чиша арақ накуна. Дору баъд герметик айдуру мекунем ки мақсад дуруш арақ накунан ҳамин чизора. Ко инаи шампион агар дурушам маълумот дорам. Мисоли Инаи шаяд чиша нагуфтам 4 камераи. И профил ай 4 камера вобастагӣ дора. Ина 1, 2, 3, 4 камерагай да. 6 сантиметрай паҳмиш. Қариб 6 сантиметрай. Анаи 4 камерага дора. 1, 2, 3, 4. Анака ё 4 камерага. Инака ролерам ҳастай. Ролерам 4 камера дора дар дурунаш. Ролерам ина 1, 2, 3, 4 камерага. Ролер Лега як нархан. Ҳар душон як нархана. Ина ям оҳан. Ё ҳам фақат камтар. И оҳанам ҳамун нарх, ҳамун чия 08 09 мезанем. Оҳанда ҳам хене шишаи стеклопакет, иам ҳам хали герметикаги дорузаги. Фақат ҳам қайки и дига фирма, иш дига фирма. Фирмаи Лега дига ҷой ролерш ишай хуҷанда, ишам чия да ролерш дам душанбе. Дар вақти заказ карда ҳамхел шишои сафед меравад катшон. Ҳамаш да шишои сафед акаҷон дохилай, дар дуруни ҳамаш. Ина шишои сафедиш ина тария. Ина ми ҳамаш да мақсад нархои гуфтем, ҳамаш рози ба шишои сафедам простой, шишои прозрачниям. Агар шишошон дига намуд кем оз бо нархошон шишора мегум чанд мео. Нархои шишора оз ба мегум чанд мешавад. Анаи фирмаи Royal Plast инаи ай 3 камера. 3 камерагай $50 квадраш ба бурдан часпондан 3 камера. Оҳани дарунаш 07. Оҳани дарунаш 07, 08 ам мезанем. Агар клиент биган 08 ам мезанем. Гарантия чанд сола? И гарантия иам ҳами 5 сол. 5 сол, 7 сол. 5 сол то 7 сол. Аи камтар зиёдтар назар ба Эколайн. Айшам фирмаи Эколайн гуфтагимон 3 камерагай $45. Камтар сифатш ё фарқ мекунад да. Тоҷикия. Қатъи ҳами профилои ролер меояна, ҳами душанбеда истеҳсол мешавад, неки мақсади камтар сифаташ назар ба пасттарайн. Инам Roller Plast дар Тоҷикистон истеҳсол мешавад, намеш. Ака ҳамаши табгирем дар Тоҷикистон истеҳсол мешавад, просто
ин роллер пласт қатина екалан да душанбеана ош да хуҷан сесол мешавана ба ламинатсияи мақсад турки ламинатсияи турки ин роллерш ба ламинатсияи олмонӣ мешава ламинатошон мақсад профилошон ҳамун производствош ҳамун турки буд чи олмонӣ $45 як квадратш ба доставка ба установка ака вобаста ба размери хичай у размер ҳар хел фарқ мекунад у размера мо да буга мо квадрат чами нарх мезанем ҳисобш мекунем метавонем у размерошон масаф фарқ мекунад инами як 30 ба як 50 як 95 квадрат мешава ду квадрат Инако завода оиди ҳами светои мисол чанд светан шуда одамое ки ҳастанд чанд светои сафедча заказ мекунанд сиёҳ заказ мекунанд чанд свет дорад ана сафедча ҳозир нишон додем сафедиш квадратш $55 лега буд ана ки дар бораи ламинатдорош нақл мекунем ина ҳаста кажон хел тёмный дуб ламинатсия тёмный дуб кади тёмный дуб ё ҳам квадратшон чӣ гуфтем $65 ба доставка установка $60 бе доставка бе установка яъне тёмный дуба яка одамое ки ҳастанд ки мисол бе доставка бе установка заказ мекунанд о ака раҳои дур ҳам хеле заказ мекунанд бе доставка бе установка арзонтар ҳисобш мекунем анаи ламинатсияи антрацида яка я антрацид я ҳамун нархҳои ламинатсиё я нарха ламинатсия доро квадратшон $65 инаиш свети антрацида кабуча свети зураям да дар хонаҳо мезани қати шишаи кабуд хушрӯ меояд мисол одамое ки федератсия муроҷиат мекунанд ки ака хонаи дар шаҳри бохтара ё ки дар дигар ҷоя дар сабка маслиҳат аёд ба шаҳрнома о қатишон шаҳрнома мекунем мо маслиҳат мекунем мегем инам хе мебаремш мисол например бигирем ҳам одамое ки ҳастанд хона нав сохтесад ба мегӯяд ки акамада 10 дар ё ки 5 треза ё ки 10 треза дар курад дар сабка установка арзонтара мешава мисол айнои сомона мекунад агар айнои шумо гап зада мешава он нарх арзонтарш мекунад ҳозир ака ду свет ҳамин чанд набошад ки свет ана ака бо ду свети дига ина акаҷон золотой дуб ҳаста и ҳам золотой дубам хушрӯ ба шеи ёдвиш мезанем и золотой дубам хушрӯ и ҳам свети светлия да анаиш бо ариха иш камтар ториктара анаи ариха не нархошон ҳамаш $65 ламинат дорош просто одамое ки ҳастанд иша интихоб мекунанд анаи мақсад ремонт чӣ мебинад да хонаша чӣ хели ремонт ка агар кадом свет туғри мегира абоиш чӣ хеле мақсад даруна чӣ хел мекуна анам кадом светча вибор мекуна мезана қадир не ёшос бо адена ҳисоб мекун ина ишам ҳамин нарха и ҳамин чиза иш ҳамин чиза ана боаса ака дарои пластик ина дарои пластик акаҷон профилошон назар ба треза камтар фарқ мекуна ина ака камтар ҳам профили дар памтара айтреза камтар памтара камтар профилеш профил дар айтреза камтар фарқ мекунад ина ҳасте дар квадратш фирмаи лега сафедиш ҳамира як квадратеш $75 ба доставка бо установка як квадрати дар ҳамира $75 мебелни светош профил ами ҳамаш профилои ба қувват дар кардия $95 мебелни светча инахе светои мебелниша баъд ами хел гуфтаст ки бо доставка ба установка доставка то куҷоро шумо доред чанд доставка фақат дар дуруни душанбе дорем дар дохили шаҳр агар трезош бисёр боша ягон чи боша бо қатиш маслиҳат мекунем клиента бо ягон маслиҳат мекунем қатиш ягон нарх мекунем агар масалан наздиктар боша ягон ноҳия хай бепул мебарем шуда трезош масалан бисёртар боша 3 та 4 та зиёд боша хай ира паҳамишон ихалишон ранги ҳамун лега аму ранги трезашон ҳамин фирмаи леган трезашон масалан паҳамишон яган ҳама дарро ҳам дар дароншон хе оҳан доранд дарода ҳамашда оҳан мезанем дар даруношон шиша биёяд шешам қали изоляция мекунем дору пору ҳамаш аст дар дуруни шишашам оҳан поҳан ҳамаша хеле треза задагия трезаи пашти чорни задагия ва чӣ намуд хатиш меравад ҳам хеле мерафта бошад не шишашда масалан ҳозир дарда шишаҳо масалан чӣ шишае бига бепулай нархаш ғайри шишаҳои зеркални фақат шишаҳои зеркални бига агар зеркални плюс меша инахе шишаҳои рефлёни дадар бепулай инам рефлёниҳо дадар бепулан рефлёни сафед ёдвиш ҳамаш бепулан ё дадарунида ана мақсад зеркални агар бига ё ки оина бизанин бига оина бо плюс меша қад зеркални шишаҳошон ягон суми дига қиматанда бо
ина бародаро бо ҳастаи дари трезои алюминии ун навори ҳози каагимон во дари трезои пластикӣ будан анаки ёш алюминиан ҳози дар бораи дари трезои алюминӣ маълумот медиҳем инаи алюминӣ ака профили дарай профили дар алюминӣ халодниян ё алюминӣ халодниян инаки ҳами трезаш ина ҳаста трезаш инаи хале ака трезаш профилиш борикай профилиш борикая профили дар паҳмтара ина фарқ мекунанд камтара профилошон иш паҳмтара ина иш борикай профилошон и тангиш дарай ана ира алюмини халодни сафедаш квадраташ $60 доставка установка дарниша ана и дараш боша дараш $85 $80 мешавад биша бошад одамое ки мисол бисёр дар треза заказ кардани ҳастанд баъд кадомое ки аз номи сонаемо салом расонад ки гап занад ягон чи скидка ягон чи ҳаста иштам ҳаста скидка иштам номи шумо скидка мекунем анаи профили алюмини паҳмай яй даршай дараш квадратиш $85 паҳмиш чанд боша баъд например 10 аз 15 аз 10 чанд миллиметрай анаиш 7 аз 10 чанда треза 7 аз 10 чанда 5 аз 10 чанда 5 аз 10 чанд миллиметрай о иш 10 сантиметр иш 5 сантиметр хе бигем миллиметршо ҳисоб мекунем 10 сантиметр ина паҳмиш и профили дарай ба профили борик не ба профили дар мезанем $85 квадратша треза $60 сафедаш мисол например бигем одамое ки ҳастанд па квадратро ҳисоб карда наметавонанд баъд ҳамеро як вақт гуфта медонед ки як даре ки 90 баъда боша ё ки 90 боша чанд сум меравад боша 90 баъда установка доставка установка дар шаҳр дар агар ҳисоб кунем 1500 сомон мешавад 1500 сомон доставка ба установка шишаи рефлёни сафеи шишаи рефлёни ёдви яна дадрумшон масад бепул ҳисоб карда мешавад нимш хеле амбир мешавад агар хоҳад полни шишаш мекунад хоҳад нимша маҳкам мекунад мисол одамое ки ҳастанд ҳамин трезо маъқулшон намешавад чанд намуд мисол шиша дорем шиша намудош ҳозир нақл мекунем ҳозир шиша дар бораи профилош чӣ кунам шоша нақл мекунем анака профили сафеда чӣ кунем анаи бо алюмини дари мебени света яка и ареха яка ҷон арехи аднатони меган ира арехи аднатони меган як квадрати трезаш ака $65 $65 бе доставка бе установка $70 ба доставка ба установка мешавад треза даруни шаҳр даруни шаҳрда фақат ҳамун $65 трезаш ҳамира борик кайда профили трезаш $65 мешавад трезаш трезаш $65 мешавад инаи дарш ба профили паҳмаш яса $10 ба профили паҳма ина ё профилои борик кард не профили паҳм кард мезанем халодни алюмине ба қувват айда чанд сол гарантия дорад ага ё ҳамаш 15 сол гарантия дорад фирмаи лега ки ҳастан 15 сол гарантия дорад ё я нигоҳ кунед бобои азиз дар ечи шандор аст 15 сол фирмаи лега гарантия дорад ина ака бо ҳастай ҳами фирмаи лега инаям ҳами нархи антрацитша фирмаи антрат ина кабучаҳаи антрацида иам ҳамун нархи дар чихе гуфтем трезаш $65 мешавад ба доставка ба установка ана дараш яса $10 як квадраташ одамое ки заказан ба ҳамин хел треза меравад ана и шишаҳои не ё отдельно ҳисоб мешаванд фақат шишаҳои простое шишаҳои ёдвию ба шишаҳои рефлёни бепуланд дадрумшон например бигем ҳамин як треза хеле шишаш чанд сум мешавад боша ин намудаш агар ин намуд ки боша бо 50 сум дига дар як квадрат хуш мешавад чанд қайш ки шиша меам вобаста ба чанд қай ки шишаш меам инамиам мақсад ҳамун нарха яка дарш яса $10 квадраташ треза $65 ҳамин як хаваша 50 сум ҳисоб мекунем ё ки ду хаватара не ира ҳамашон акаҷон як қаватш дигар намуд мешавад тамом қавати дигариш ҳамаш сафед мешавад қавати друнаш шои сафед фақат қавати берун шалиш мекин тамом у шаи друнам ки алиш ка у ша безеб мешавад ранги оина мешавад дига вид намета асин друн бояд фарқ кана любой ҷо треза удар бояд асин друни хона фарқ кана камтар ина халодни алюмин ака дарунашон инам хали мешаванд ина алюмини халодни ина иам шошон герметика мешаванд дору поро ҳамаш аст изоляция мекунем ина хали дарунаш ина минамуд мешавад ами алюмини халоднира
дарунашон инам хали намуд мешаванд. Ё назар ба пластик ихе талшинашон борика не ки ё ба қуввата назар ба пластик, ё алюминианда петлёшон фарқ мекунад назар ба петлёи пластика. Ё ба қувватара. Ами алюминий ам свете ки пластики аз ҳама намуша дорид ё? Ина аки бо свети ози гуфтагимон свети антрацит буд кабуча. Анака бо ҳастан нам хали холодный алюминио ламинадор аст мекинтам. Ушай друнам ки алишка уша безеб мешава, ранги ойна мешава, дига вид намета асин друн бояд фарқ кана любой ҷо. Треза удар бояд асин друни хона фарқ кана камтар. Ина холодный алюминий ака дарунашон нам хали мешава. Ина алюминий холодный ина. Ям шошон герметика мешавана, дору поро ҳамаш аст, изоляция мекунем ина. Ина хали дарунаш ина ми намуд мешавад, ами алюминий холоднийра. Дарунашон инам хали намуд мешаванд. Ё назар ба пластик ихе талшинашон борика не ки ё ба қуввата назар ба пластик, ё алюминианда петлёшон фарқ мекунад назар ба петлёи пластика. Ё ба қувватара. Ами алюминий ам свете ки пластики аз ҳама намуша дорид ё? Ина аки бо свети ози гуфтагимон свети антрацит буд кабуча. Анака бо ҳастан нам хали холодный алюминио ламинадор аст ака. Ламинадор я треза ҳаста ина бо ака холодный алюминий ламинадор. И хонаро беҳад хушрӯ мегирона. И чиайда светиш масалан ранги пластика бо хушрӯтарайда ламинадоран бо аднатони нестан ё ламинадоран. И як квадрати трезаш $75 ба доставка уставка. Бисёр боша агон муомила мекунем $75 як квадрати ам треза алюминия. Ана ранги агар профили дар шамира мо бизанем ба профили дар кунем аса $30 квадратиш мешавад. Ами пами чанд шами дар ира 5 сантиметр оз пами шамира. Агар 10 оно профил дар оз нишон додам 10 сантиметр ҳамура ҳам хали мезанем ламинадор. Ина ранги ам вори ламинадор мешавад. Ина хелиш 5 сантиметр бо дора ба ина чи? Ё ҳамашон яган. Оз биям. Ё ҳамаш памишон холодный алюминиро хали талшинашон яган. 4 сантиметран талшинашон. Фақат ёш ламинадор мешава, ош аднатони мешава. Ана ёш ламинадор мақсад нархи арех дорад, золотой дуб дорад. Ё. Хулас доставка установка ҳар яктиш дорад, мусоики шумо. Ҳар яктиш доставка установкаш ройгона. Фақат дохили шаҳр Душанбе. Фақат дохили шаҳр Душанбе. ҳаста якаҷон бо ина хали даро ба профили борик. Баъзе одам да дар коранда дари алюмин мешава ба профили борик. Ин назар ба аю дарое ки па мешаванд $10 квадратиш арзон мешава. Ин ами ҳози свети навай матвияй алюмини матвияй ами 1 сол шудада бироманаша свети матвияй. Сиёҳай, сип сиёҳай озами холодный алюмини сип сиёҳай. Як квадрати анами агар алюминиш аста $10 боша ис $95 мешава аднатони амтари светиш. Ё ламинат надоранда, ламинатсия ё фақат аднатония. Ё матвис ё аднатония. Ина ҳози даре ки мо барнома гирифтеса ами худ например чанд ба чанд мешавад? И дар ами 90 ба 2 айда ака. 90 ба 2. Плюс 2 квадрат мегена. Ами 1.8 мешавад, 1.8 квадрат мешавад. Ами 1.8 квадрат ам зарби $95 мекунем квадратша, мезанем аднатониша. Агар бо ҳам хали ба профили борик биган чиша бизан ламинадор шай, агар свети золотой дуб ё арех биган ламинадор бизан биган, амира ламинадорш аста $10 квадратиш. Як квадрати ламинадор шай, дарои ламинадор. Амтари ба профили борик. ина ушаҳо ки откидношон мекунем, ҳамаи боло ҳуй мешаванд, ҳам хеле маҳкам мешаванд, бо хали мешаванд. Бо оддӣ ҳуй мешаванд. Ана ёдат дадруношон гул доранд, ана хали гул ҳастай, крестик меган, ина сафеда ҳастай, сафедам ҳастай, бо ина хеле шишаҳои ёд вида агар бизане, ина хали крестик ҳастай. Ина хеле крестикҳои бо золотой ҳастай, бо хушрӯтар мегиронанд. Ё ҳамаш квадрат чун 30 сони да я шиша як квадрат суми ҳисоб мешавад. Ами чӣ мешавад? Ами дуношо. Як квадрат 30 сомонӣ ҳисоб мехӯрам шиша.
чанде боша набоша. Ана аки ина ихалиёра ака агар ҳисоб кунем. Агар ихалиш бизанеш, гили ихали бизанем, як квадрат не ира фақат ҳар яда стеклопакет аст ку треза да ина. Да як треза дута стеклопакет рафтаги, ина яташ да ҳушавак рафтаги шишаву, ята дигаш да гулхой рафтаги, ҳар яташда 100 сомони хуш мешаванд агар итари гил бизанем. Барои ки ина ята мешава, я дона ки да я чи мезанем, ина нақша я стеклопакет ҳисоб мекунем. Инами 100 сомон да я стеклопакетш мешава. Ина иҷа мезани, ина ята иҷа мезани, ята иҷа мезани 100 сомон. Он трезо баъзе ҳастанд ки сета тақсим шидаган вобаста ба стеклопакет. Яташ ина ҳозир ҳам треза 200 сомон мешава агар итари гил бизана. Утари кресик бизана, кресик арзонтара. Кресик як квадраташ 30 сомон аст. Ручко ака. Ина дастае ки ҳозир мо ҳисоб мекунем да ҳамин дуруни на дастаи ина хали алюминий айда ака. Ина дастаи алюминий ина хали мешаванд. Ака дастаи ручкои пластик намезанем, пластмас. Да ҳамин пластик, трезаи пластик ина ки дастаи ба қувват мезанем, да алюминий мезанем ё ба қувватам. ҳозир пластмаси ая? Не, алюминий. Пластмаси намезанем, бе қувватан мешкана, дастаошуно, петлиошуно алюминий мезанем. Ана ака бо ҳастан акаҷон, дастаи ина хали дастаиро виб мегӯянд, дастаи чи ай дилфин ака. И дастаи дилфин як ручкаш 30 сомон хуш мешава. 30 сомон хуш мешава? 30 сомон дига да ҳар як ҳушава хуш мешава меода. 30 да ҳар як ҳушавак барои як даста плюс мешава. Ана бо ака трезара агар ҳушаваки тага дар кор боша одам да, не як ҳушавак ай, як ҳушавак боз да дуруни ҳамин нархи квадрат ай. Агар бига да як трезаи мақсад ма то 5 квадрат ака. То 3 квадрат ине. Ҳамин трезара акаҷон мо то 4 квадрата як ҳушавак ҳисоб мехӯрад. Да як треза да ҳамин квадрат ҳисоб мекунем. То 4 квадрат як треза 4 квадрат бибуроя, ду ҳушавакаш мезанем. Ҳушаваки димуш бепулай. Агар не ки 4 квадрат набиромад, 3 ҳучанд ё 2 ҳучанд квадрат биромад, ҳушаваки димуш ака плюс мешава ҳамира. Агар ҳушаваки треза сафед боша, як ҳушавакаш 150 сомон плюс мешава, ҳушавак мебинем свет боша 170 сомон плюс мешава. Як ҳушаваки дигаш мезанем да 170 сомон. Барои ки ай бо материал расход мешава да як треза. Иш 170 сомон мебинем свето да хуш мешава, ина иш 150 сомон да сафедо хуш мешава. Ҳушаваки деимаш да тага ҳушавак мешаванд да. То 4 квадрата. Ина бо ака ҳастаи москитни сетка. Москитни сетка як донаш 120 сомон ай ба бурдан часпондан. Яташ 120 сомон сафед чай. Мебелен свет боша 130 сомон. Агар бисёртар боша мебелен свет 120 сомон мешава мебелен светош. Ё наружнян, ё айсин берин зада мешава. Бо ҳам хали ҳастаи внутриниш донаш 150 сомон мебелен свет чай 130 сомон сафед чай. Ҳамун внутринёш. Ва айсин дурун меянд вақте ки да хона решетка загай, решетка оҳани загай, утари чи мекунӣ, внутриниш мекунӣ, ай дурун маҳкам мешава. Бо ҳаста ҳамира ака бо профили паҳмшкади дар профили дверной меган барои дарай. Баъзе мардум да треза ҳам мезананда паҳмайда профилиш. Профилиш ай ҳисоби ки паҳмай во 150 сомон ака донаш да треза. Агар да як дар бизана, дар 220 сомон як дона сетка да дарои балкон да мезана. Бародаро трезотон чӣ хеле маъқулай трезои нақша ҳастай. Проектаи масалан ина агар хоҳӣ тари мекунӣ, хоҳӣ чӣ намуди ҳастай, нами роҳид мекунӣ мехоҳӣ каталог, ҳаминҷа трезота вибр мекунӣ чӣ хали трезакан дар кор. Ина дарошам аст, чӣ хали дар мекунӣ. Ина системаи калонанда. Шошон неё шои калон кайзага неёша мақсад заъни боши, шоша калон ина хали бод схемо ҳастай. Ина схемои трезоан. Ина треза дар ҳамаш ҳаминҷа ҳастай. Ина трезо ламбир доро ина. Ламбир таш маҳкамай. Нехе арка чӣ хеле ҳаст нест мақсад на суратошон ҳастан форчкадор ҳамаш ака схемош ҳастан роҳӣ мекунем чӣ хеле маъқул тамра вибр мекунем.